Ассалому алайкум подписчикои канали мо меҳмонон. Ҳозир мо оиди ҳазми таом суҳбат мекунем. Асосан барои ҳазми таом роли калона иҷа мебоза меъда, лекин мо оиди меъда ҳозир не, баъдтар суҳбат мекунем. ҳозир се тавсея санҷидашуда барои ҳазми таом ва ё ба ибораи дигар ҳалли хӯрок пешниҳод мекунем. Якум, шибити тарро куфта хӯрдан ё реза карда дар хӯрок хӯрдан таомро ҳазм мекунад. Дуюм, тавсия ҳаме ки нӯшидани оби турб ғизоро ҳазм мекунад. Яъне ҳамин турба мо ба сифати хӯриш агар бисёртар истифода кунем, бисёр як фоидаи калон дорад барои ҳазм кардани таом. Баъд сеюм тавсия ҳаме ки ман ҳамин қаранфури гардан, ман русхати гвоздика, ҳамина бисёр аҳамият дода бошед. Бисёр тавсиёда мо пешниҳод кардагем, фақат инҷа ҳамун миқдори ҳаҷми истифодашуда ҳамуна риоя кардан дар кор таом. Барои яъне ҳалли хӯрок, яъне барои ҳазми таом аз ҳамин қаранфури гардан ҳар рӯз 2 грамм куфта бо об ошомидан меъдаро қувват медиҳад ва ҳазмро осон мекунад. Боқӣ дар амони худованд бошед.